бародаро, пеш аз сар кардани видео мехостам барои шумо як беҳтарин канала тавсия кунам, ки номи канал оё медонӣ мебошад. марҳамат дар омада подписатсия кунед. баъди подписатсия кардан ҳатман зангулачаро зер кунед, то ай видеоҳои нав бехабар намонед. ман силкаи ҳамин канала дар таги видео мемонам. ҳатман дар омада обуна шавед. салому алайкум бародаро, хушомадем ба канали Чӣ гап. номи ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо дар бораи як программаи гап мезанам, ки бо ин программа шумо метавонед арзон тоҷикистон кати гап занед. 1 минути гап мезадагитон 0,1 сентай. 0,1 сент ба русӣ ҳисоб кунем, рубли русӣ кати 67 копейка мешад. ба тоҷикӣ бошад сомонӣ кати 0,97 дирам. 1 дирамам не, 0,97 дирам, қариби 1 дирамай. ин ба фикри ман хеле арзонай барои 1 минут гап задан. любой номери тоҷикистон ба ки гап мезанен 0,97 дирам мегирад. мақсад бо билайн гап мезанен, тисел, вавилон ё мегафон фарқ надорад. 1 минути гап мезадагитон 0,97 дирам. хоб, номи ин программа тамос мебошад. ҳозир ман ба шумо тарзи регистратсия ва гирифтани NGN номера ба шумо нишон метиҳам, ки чӣ хел регистратсия кунем ва NGN номер гирем. барои регистратсия кардан дар программаи тамос медароем ба Play Market ва дар ҷои поиск тамос менависем. программаи ёфта установид мекунем. баъде ки установид карден открит пахш мекунем ва иҷада бошад продолжить. разрешит мекунем. дар иҷа бошад номерои россиятона менависен, яъне номерои худатона. дале пахш мекунем. баъд шумо дар 4 рақама код мебияд. ҳамин кода дар инҷа мезанед. баъде ки кода заден, промой ба программа медроем ва ҳоли шумо дар иҷа номерои NGN нагирифтен. профилда медроем, чӣ хеле ки мебинен ҳоли номерои NGN нагирифтен. ва чӣ хеле ки дидестен, барои регистратсия кардан дар ҳамин программа шумо дар 10 сент падарка метиҳад. хоб, ҳозир бе NGN нархи зангоя мебинем, баъд номерои NGN гифтем, баъд нархи зангоя мебинем, кани чӣ хел фарқият мекунад. номерои тоҷикистона мезанем. чӣ хеле ки мебинен 0,15, яъне 15 сент барои 1 минут занг задан. акнун ҳозир номерои NGN мегирем, баъд мебинем ки чанд сент мешавад. дар ёдатон гиред 0,15, яъне 15 сент. барои номерои NGN гифтан профил медроем ва NGN интихоб мекунем. дар иҷа бошад плюса вибрат мекунем ва кадом номере ки ба шумо маъқул аст, мисол ҳамҷа чанд номер ҳастай, мебинен кадомеш маъқул бошад, вибрат мекунен. баъд иҷада шумо чӣ хели паспорт кати регистратсия мекунен, вибрат мекунен. мисол внутри паспорт, яъне паспорти Тоҷикистон, заграничный паспорт, ин паспорти заграни ки шумо дар Россия қатитон ҳастай. мисол кадомеш дар дасти шумо ҳастай, ҳамуша вибрат кара даниҳотона пур мекунен дар инҷа. якумашда номтона менависен, баъд фамилия, инҷа да номери паспортона менависен.
баъд якум ҷои амун суратдори паспортона сурат гирифта мемонед, дуюмушда хитона сурат гирифта мемонед. хайша ман нишон наметиюм, барое ки ман уже номери NGN гирифтагиюм. як бори дига мегӯм ки якумушда первая страница паспорта, ҷое ки сурати хитон ҳастаи дар паспорт полни даниётон ҳамҷои хушрӯ сурат гирифта мемонед. дуюмушда хитона сурат мегирен мемонен, тамом. баъд регистратсия пахш мекунем. баъди регистратсия пахш кардем, баъдои 1 соат ё 2 соат шумо ба ҳамин номера оформилят кара метиҳанд, яъне дар номи шумо ҳамин номера регистратсия кара метиҳанд. баъд шумо метавонед истифода баред. ҳозир ман профили худам медарам, ҳамун номерои NGN ки гирифтам. баъд мебинем чанд сумай, чӣ хелай, ҳамаша ба шумо нишон метиҳам. акнун бародаро, чӣ хеле ки мебинед, ман профили худам дуромадам. ҳозир иҷада ман ба шумо номерои Тоҷикистон ба чанд дирам мегирад, ман ба шумо нишон метиҳам. мисол ягон номери Тоҷикистон мезанем ва чӣ хеле ки мебинед 001 1 сент 01 сент 001 сент. ин суми русида 67 копейка мешавад, суми тоҷикида қариб 1 дирам. фарқ надорад, дар любой номери Тоҷикистон занг занен, ҳамин нарха мегиранд. вай Тиселай, Билайн ё ки Мегафон ё ки Вавилон фарқ надорад. ҳамаи номерои Тоҷикистонда 001 сент мегирад, яъне 67 копейка. мисол мегирем, мана 933 ширкати Тисел 001 ё ки Билайн 919, инам ҳамун нарх, ё ки Вавилон 918. мақсад ҳама номерода як хел сум мегирад. агар мисол одамое ки шод парфта наметавонанд ба ҳамин номерои NGN дар комментария нависен. насиб кара бошад, ман дар видеои оянда чӣ хел шод парфтана нишон метиҳам. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо дар бораи NGN номер гирифтан ва арзон занг задан ба Тоҷикистон. ҳатман фикротона дар комментария нависен. фаромӯш накунед лайка, дар канал подписатсия кунед ва поделитсия кунед видеоро дар ҷое ки шумо ҳастед. боқӣ ҳама каса дар паноҳи худо бошед. хайр.